Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар 9 километр қарор дорем. Аз ин тараф 7 километр ва роҳ ба сӯи Жилмасир, сеюм база, ҳавороти аэропорт. Дар инҷо супермаркети ёбад ва аз ин тараф бошад Аманал ва роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат, шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. 3 соати хуб бисёр бад гап мезанем. Рафте. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ. Мана ҳамин гуна сарҳадаш мебошад дӯстони гиромӣ. Инҷо ҷои дарвоза. Аз раҳи калон то хоная 1,5 километр мебошад. Дӯстони гиромӣ, ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 3 сотиқ замин мебошад ва 5 дар хона дорад. Дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва дар поён боз 3 ҳуҷраи дигар, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳамом дӯстони азиз 3 сотиқ замин мебошад. Ман ҳамин ҳамаш замини ҳавлӣ ҳаст. Дар инҷо бояд дарвоза шавад дӯстони азиз. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. ду дар дорад, якташ аз дарун, якта дигаш аз берун дари алоҳида. ин бошад дӯстони азиз дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳуҷраи калон мебошад дӯстони гиромӣ. бинед чӣ қадар калон аст. метавонед тақсимаш кунед ба як чанд ҳуҷра дӯстони гиромӣ. мисол дар инҷо метавонед девол карда дармонед. марҳамат. дӯстони гиромӣ, дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед коридор аст. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, чорум ҳуҷра, панҷум ҳуҷра, дар онҷо боз ҳоҷатхона бо ҳамом ва ошхона. хона бе таъмир мебошад. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чорум ҳуҷра. панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар даруни панҷум ҳуҷра ҳоҷатхонаву ҳамом аст дӯстони азиз. ҳамом, ҳоҷатхона. ва дар ин ҷо ошхона дӯстони гиромӣ. нархи ҳавлӣ бошад дӯстони азиз 350 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.